дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ тамоми пардохти хизматрасониро тариқи ғайринақдӣ ба роҳ мемонад. бемасъулиятии волидон дар тоҷикистон бештар шудааст. даври вилоятии озмуни дастархон ороӣ доир гардид. канали марғедар садама бартараф карда мешавад. корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ дар самти гузариш ба пардохтҳои ғайринақдӣ тадбирҳои зарурӣ андешида нақша дорад ки тибқи вақти муқаррар гардида тамоми пардохтҳои хизматрасониро тариқи ғайринақдӣ ба анҷом расонад. дар ин хусус земни нишасти матбуоти муовини директори генералии корхонаи мазкур Раҷабалӣ Расулзода дар доираи васеи рӯзноманигорон иттилоъ дод. гузаштан ба системаи биллинги ин муҳим аст, зеро он чун махзани ягонаи иттилооти тамоми муштариёни корхона аз ҷумла аҳолӣ, ташкилоти тиҷоратӣ ва буҷавиро фаро гирифта онҳоро ба ҳисоб мегирад ва дар навбати худ ҳисобу китоби дақиқ пешниҳод менамояд. ҳамзамон гузаштан ба системаи пардохтҳои ғайринақдиро осон менамояд, изҳор доштааст манбаъ. бояд гуфт ки дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ аз 1 августи соли равон пардохти тамоми хизматрасонӣ музноки давлатӣ тариқи ғайринақдӣ амалӣ мешавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон сабти ҳолатҳои иҷро накардани ӯҳдадориҳои падару модар дар тарбияи фарзандон бештар шудааст. дар ин бора зимни нишасти матбуоти мақомдори дастгоҳи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон Суҳайли Абдуҳафиззода хабар додааст. ба гуфтаи ӯ танҳо дар моҳҳои январ-июни соли равон нисбати беш аз 8000 волидайн барои иҷро накардани ӯҳдадориҳо дар тарбияи фарзанд санадҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. Абдуҳафиззода қайд намуд ки ин теъдод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта бештар мебошад. ҳамзамон манбаъ афзуд ки беш аз 5000 нафар ба маблағи қариб 815 000 сомонӣ ҷарима баста шуданд. дар тӯйхонаи Мирзо Ҳабиби шаҳри Хуҷанд даври вилоятии озмуни дастархон ороӣ баргузор гардид. даври аввали озмун дар шаҳру навоҳии вилоят баргузор гардида буд ва дар даври вилоятии озмун ғолибон аз шаҳру ноҳияҳо иштирок намуданд. дар натиҷа ҷойи сеюм ба шаҳри Бӯстон ва ноҳияи Спитамин, ҷойи дуюм ба шаҳрҳои Исфара ва Панҷакент насиб гардид. мақоми аввалро бошад катбонҳои шаҳри Хуҷанд гирифтанд ва эшон ба озмуни ҷумҳуриявӣ роҳ ёфтанд. ба ғолибони озмун сипосномаву тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятро муовини раиси вилояти Суғд Даврон Зоҳидзода супорид. инчунин барои босифати баланду харҷи кам орустани дастархон ба намояндагони як қатор ҷамъиятҳои шаҳру ноҳияҳо сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. бо вуҷуди таъсири тағйирёбии иқлим ва дар оғози мавсими обёрӣ камобии дарёҳои ҳудуди шаҳр, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамаи ниҳодҳои марбутаро барои таъмини муназзами киштҳо бо оби полизӣ сафарбар намуда. мушкилоте дар ин самт пешомадаро сари вақт ҳал менамояд ва ҳоло таъминот бо оби полизӣ дар сатҳи хуб роҳандозӣ шудааст. баробари ин резиши об аз зери маҷрои канали Марғедар ки тавассути он беш аз 5000 гектар замин дар 4 ҷамоати деҳот обёрӣ мешавад, дар мавзеи шоҳзод рӯзҳои охир боиси ташвиши ҷиддӣ гардид. ба хотири пешгирии хатари лағжиши соҳил бастани об ба канал чанд рӯз қатъ шуда бо маслиҳати мутахассисон сабабу омили садама муайян карда ҷиҳати бартараф намудани он тадбирҳои фаврӣ андешида шуданд. бо супориши раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода барои бартараф намудани ин садама ва пешгирии хатари лағжиши соҳил бо сарварии муовини раиси шаҳр ситод ташкил шуда техникаю таҷҳизоти зарурӣ сафарбар гардида ҳамарӯза корҳо идома доранд. назорати маҷрои об дар ин мавзеъ шабонарӯзӣ идома ёфта, мутахассисон барои мушаххас намудани нуқтаи резиши об ва андешидани чораҳои фаврӣ барои бартараф кардани оқибатҳои эҳтимоли он тадбир меҷоянд. кишоварзони шаҳри Панҷакент дар заминаи дастурҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишти такрории зироатҳоро вусъат медиҳанд. аз ҷумла дар хоҷагоҳи деҳқонии ҷамъиятҳои деҳоти Халифа Ҳасан ва Сӯҷина ин кор хуб ба роҳ монда шудааст. тавре сарвари хоҷагии деҳқонии Саидқули ҷамъияти деҳоти Сӯҷина ҳангоми боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз майдони кишти такрорӣ иттилоъ дод, онҳо баъди ҷамъоварии картошка ки ҳосилнокиаш аз 300 центнер бештар аст дар 1 гектар арзан кишта, ҳоло ба обёрии он
он машғул ҳастанд. деҳқонони кордида мегӯянд ки аз ин зироати зудрас дар шароити панҷакент аз кишти такрорӣ ҳосили хуб гирифтан мумкин аст. дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Саъдулло Рӯзиеви ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан баъди ҷамъоварии ҳосили картошка, кишти шалхам, турб ва ҷувори макка барои хӯроки чорворо ба роҳ монданд. дар хоҷагии ёрирасони қисми ҳарбии қувваҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ки дар мавзеи дашти маллаи ҷамоати деҳотӣ Сӯҷина воқеъ аст, ҷамъоварии картошка идома дорад ва баъди анҷоми он дар ин замин шалғам ва турб кишт мекунанд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.